ассалому алайкум дӯстони азиз, аллоҳ хайр кунад. Вали бачаҳои дар пушти даст дода нагин ки инҳо киянд. Ҳозир ҳамаша мефаҳмонам. Ҳар нафаре ки шаҳрванди Ӯзбекистони, Тоҷикистони, Россияи дар кадом гӯшаи канори дунё ҳастӣ, хусусан дар ҳамин Россия, дар ҷоеш ки набошӣ, метавонӣ ба Москва ра ба Пари биёӣ пеши устоди ёдгор. Кадме ки права намедонистӣ чӣ хел бигирӣ, я хеле тиёр бидӣ 200 000 бутӣ, 500 000 бутӣ, 300 000 бутӣ, то права кунӣ, таксӣ кор кунӣ, корҳои гуногун. ба ҳамон хотир барои кори шуморо осон кардан мо ба шуморо ёфтем бародари худмон ёдгорҷона устоди беҳтарин ки шуморо тайёр мекунад дар муддати 1 ҳафта, 2 ҳафта, 3 рӯз. Агар саводи систа бошад ангибан 1 моҳда мехонӣ, чикор мекунӣ, мера экзамен мегзарӣ, чикор мекунӣ, шумо соҳиби права мешавед. Иншаллоҳ ман ин навора мегзорам, шумо номро дар рӯи экран, баъдан бо ҳаракат мекунем ки мактаб шумо школа аз ҷои шуморо нишон кунем. Аллоҳ баракату тия то охира гӯш кунед. Аз раҳмати худо барои дастгиритон тамошо кунем. Чун азиз чӣ хеле гуфтем барои шаҳодатномаи ронандагӣ ё ки барои праваи российский, яъне ки барои получат карданаш ва чӣ намуд тайёр мекунанд, ҳамчунин бародаро шидаган имрӯзаша дар Пловхаус ҳамроҳи устод ёдгор. Устод, ассалому алайкум, айхида сар кунем. Агар имкона боша хита як шинос ко, баъд ман иншаллоҳ ай чигем ай мо шогирдод ё ки талабот баъд пурсидана сар мекунем иншаллоҳ. Номи ман Ёдгор Хоҷа, ман аз Хуҷанд мешавам. Директори автошколаи Эстакада, баъд муаллим дар автошколаи Форвард. Яъне ки шумо дарс метиҳед бачаҳои тоҷика дар ҷо дар Россия. Дурасташ ки дар тарафи дар шаҳри Москва метрои тарафи улица Дмитриевского. метро Улица Дмитриевского. Машааллоҳ. Хуб. Салом алейкум. Ака номи чиест шумо? Ака Аюбҷон, чанд қаши дар ҳамҷа дарс хондаасти? Чӣ хела таз? Ман моҳи 12 декабр таваммад гирифта будам. Моҳи охири ноябр пеш ака ёбга омадам ва барои замин прав ба ме акам да хондам 2 ҳафта гирифтам. Дар муддати 2 ҳафта не даже камтар 11 рӯз дарс бисёртар омадам. Дар мобайни 11 рӯз уже тайёр шудам, правома гирифтам. То, что хочется сказать, чисто и без никакого вранья. Реально то, что пришел, человек сделал добро, он помог мне, я взял права. Шукр мекунам, каждый раз, когда права мебирам. Чанд категория? Категория Б, Б-Е, хай эмисиоб нест ё. Ду категория Б, Б-Е. Б, Б-Е. Б, Б-Е, Б-Е ва ба дохил мешавад ки легковой автомобил жестким буксиром. Ки ва карам гап зан. Акаҷон салом алейкум. Номи шумо чист? Салом алейкум. Номам Садризӣ. Хуб, гап занед. Ман баъди соли нав омада будам. Аз сар аз 1 январ, 3 январ то 15 январа тайёр шудем. И 15 январо права гирифтам. ин ҳам бародарое ки ҳаминҷа ҳастанд, ҳам бисёрашон дар давоми 15-20 рӯз тайёр шуданд. дониши худашон хити ҳам бо кӯмаки. Шумо шаҳрванди Россияи Тоҷикистон? Ман шаҳрванди Ӯзбекистон. Шаҳрванди Ӯзбекистон. Шумо дар пеши устод фақат чӣ тарз тайёр кардани экзамен мегем ё ки имтиҳон шуморо тайёр мекунад, туғри? Бале, ҳамун саволномае ки ҳамун варда мебуд саволот ҳамаша ҷавобош ки тайёр мекунад. Чанд категория шумо? Категория Б. Категория як категория мешавад. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле меояд ҳамаин бародаро, яъне ки айхисандишона дар иҷа шиштагиян, ягон гапи бад нест. Ана якама савол битим я борга. Акаҷон салом алейкум, хита шинос ко ва бугу кай гирифтӣ, чӣ хел гирифтӣ? Салом алейкум, номи ман Мансур. Ман моҳи декабр ба дом будам. Моҳи декабр омадам инҷо хонанда пеши муаллим устод ёдгор. муддати мегӯем 27 рӯзда ман правома дастам нагирифтам. дар пеши устод чанд рӯз тайёр кардӣ? Яъне тайёр шудӣ дурустараш? 2 ҳафта. 2 ҳафта шумо тайёр кардӣ? 2 ҳафта тайёр мекунам. Хайр мефаҳмонад тоҷикӣ, узбакӣ, немсӣ, яъне мефаҳмонад ки шуда сар ҷо. яъне ки деҳқонӣ мо мегем. хуб, шаҳрванди киҷои шумо? Ман шаҳрванди Тоҷикистон, паспорти Русия надорам, патент. Патент хати ё? Праваи чанд категория гирифтӣ? Права категорияи Б. Категория Б. Агар имконият ҳаста Б, С, Б, Е баъд хеле имконият ҳаста ки вақте ки я гирифтӣ бо мехонӣ ё ки уже тайёр мешавӣ? тайёри уже дахши документото мекунам. метавонӣ ки деву сера бигирӣ. Деву се. Хуб бародаро азиз, бисёр савол натин бахши зиёд ки шумо блогер нести амраи мо барин. ҳамин шумо аз ҳамин кори устод фақат ба хотири худо гап занед ки мо тоҷикем, ҳама мусалмонем, ҷа ӯзбек бачаҳоро мачаҳо будиян. розӣ ҳастед ҳам устоди ёдгор? яъне савед метед ки бачаҳо биёянд чикор кунанд? саломат бошед. ки не нафаҳмидам се гуфт кадме
یعنی شما حاضر همه گرفتگی که بعضی خوانده شده بیاگون فرید بیاگون فرید نه هست که خوانده شده دم جوزی بود سانتی خونده سامو اینا برادر عزیز همش تاجیکی دهخانی سلامت باشه هزار رحمت به پدر مادر تو که یعنی که مقصد از خانمون به خدا اینه به خاطر خدا برای کامera نگفتم در بر تو بود امروز شما در برش هستی که با برادر تاجیک خودمون میایم با ان شاء الله از این استاد مقصد چی سلامت باشه الله برکتون خب خدا نگهدار